салом. хабарҳои муҳими радиои овозиро аз рӯзи панҷшанбе 23 октябр ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Маҳмадсаид Убайдуллоев, раиси Маҷлиси миллии ва шаҳрдори Душанбе гуфт, мардуми Тоҷикистон пурра аз мавқеи Русия тарафдорӣ ва сиёсати таҳримот ба зидди ин кишварро маҳкум мекунад. Вай гуфт, ягон кишвар ҳаққи таҳмили шартҳои худро ба болои касе ки набошад надорад. ин изҳорот рӯзи 23 октябр дар мулоқоти Убайдуллоев бо Сергей Наришкин, раиси Думаи давлатии Русия садо дод. Маҳмадсаид Убайдуллоев бо як ҳайати васеи ҳукумати Тоҷикистон дар Маскав қарор дорад ва дар баробари мулоқот бо созмонҳои муҳоҷирон бо мақомоти Русия ҳам дидору гуфтугӯҳо анҷом медиҳад. оҷонси давлатии омори Тоҷикистон дар гузориши наве мизони бекорӣ дар кишварро ҳисоб карда гуфтааст ки аз миёни 57,000 шахси расман бекор сабт шуда 61% ҷавони 18 то 29 сола буданд. ин арқомро мутахассисон шартӣ ва ночиз арзёбӣ мекунанд ва мегӯянд шумори воқеи бекорон ки дар қайди давлатӣ нестанд ба маротиб бештар аст. маҳз ҳамин чиз наздики 2 миллион сокини Тоҷикистонро водор мекунад ки дар бозори кори Русия барои худ шуғлҷӯё шаванд. айни замон онҳое ки тарки кишвар кардан наметавонанд маҷбур мешаванд бо корҳои мухталиф машғул шаванд, аз ҷумла ба мардикор бозор рӯй оваранд. имом-хатиби масҷиди ҷомеи шаҳри Маскав Элдор Алоуддинов мақомоти кишварҳои Осиёи Марказиро дар он айбдор кард ки аз роҳи маҳдуд кардани дастрасӣ ба таҳсили динӣ шаҳрвандонашонро ба доми созмонҳои хатарзои мисли гурӯҳи давлати исломӣ тела медиҳанд. ба гуфти имом-хатиби Маскав, ин гурӯҳҳо ҳадафҳои сиёсиро дунбол мекунанд, на мазҳабиро. давлати исломӣ ва алқоида гурӯҳҳои сиёсӣ мебошанд ки зери ҷилои дини ислом амал мекунанд. онҳо риш доранд, либоси исломӣ мепӯшанд, хуллас мисли мусулмон зуҳур мешаванд, вале рафторашон онҳоро аз дини ислом дур мекунад. шакли пурраи ин мусоҳиба дар сайти Радиои Овози дастрас аст. пизишкони тоҷик вуҷуди вируси эболаро дар Муъминобод рад карданд. дар 2 ҳафтаи охир гирифтори бемории сироятӣ шудани 22 сокини ноҳияи Муъминобод дар ҷануби Тоҷикистон, аз ҷумла 18 сокини як маҳалла, боиси пайдо шудани сару садои мухталифе дар бораи табиати ин беморӣ шудааст. вале Садриддин Ғаюров, сардухтури беморхонаи марказии ноҳияи Муъминобод, дар суҳбат бо Радиои Овози овозаҳоро дар бораи ба бемории эбола ё домана сироят шудани ин сокинонро рад карду гуфт, теъдоде аз онҳо гирифтори бемории шадиди роҳи нафас ва дигарҳо дучори сармохӯрдагӣ шуданд. радиои давлатии Овози тоҷик 65 сола шуд. ин танҳо радиои бурунмарзии давлатӣ аст ки барномаҳояшро дар бораи таҳаввулоти сиёсиву фарҳангии Тоҷикистон бо 8 забони хориҷӣ, аз ҷумла форсӣ, дарӣ, русию англисӣ, ӯзбакиву арабӣ, ҳиндӣ ба таври мустақим ва шабонарӯзӣ таҳия мекунад. дар маросими таҷлил аз ин сана ки дар кохи ҷомеи Душанбе баргузор шуд, таъкид гардид ки Радиои Овози тоҷик соли 1949 бо ташаббуси раиси ҳукумати Тоҷикистон Бобоҷон Ғафуров роҳандозӣ шуд ва ҳадафаш пешбурди идеологияи шӯравӣ барои мардуми Шарқ буд. ва хабару гузоришҳои бештари видеоиро аз сайти интернетии Радиои Овози, шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи Радиои Овози барои телефони ҳамроҳ дунбол кунед.